салом. муҳимтарин хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 9 январ ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. ходимони полиси Фаронса як маҳаллаи шимолу шарқи Париж паноҳгоҳи эҳтимолии ду гумонбари аслии куштори журналистони ҳафтаномаи ҳаҷвии Шарли Эбдоро муҳосира карданд. бовар меравад ки дар яке аз хонаҳои ин маҳалла бародарон Саид ва Шариф Куашӣ паноҳ бурда як нафарро ҳам ба гарав гирифтанд. дар як ҳамлаи мусаллаҳона болои маҷаллаи Шарли Эбдо рӯзи 7 январ 12 нафар аз ҷумла 8 журналист ва 2 афсари полис кушта шуданд. тафтишот тахмин мезанад ки маҷаллаи ҳаҷвии маъруф барои нашри карикатураҳои пайғамбари ислом мавриди террор қарор гирифт. ин ҳодиса мавриди маҳкумияти шадиди ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ҷумла мақомот ва рӯҳониёни тоҷик ҳам шуд. шоми панҷшанбе телевизиони давлатии Тоҷикистон як барномаи вижаро ба ин мавзӯъ ихтисос дод. Саид Мукаррам Абдуқодирзода, раиси шӯрои уламои Маркази Исломии Тоҷикистон ва Худойберди Холиқназарзода, раиси Маркази таҳқиқоти стратегии Тоҷикистон рӯйдодҳои Парижро маҳкум карданд. 9 январ дар намози ҷумъаи масҷиди маркази Душанбе яке аз мавзӯъҳои суҳбатҳои имом Хатиб маҳкумияти ҷангҳо дар Сурияву Ироқ ва даъватҳо барои ширкат дар ин ҷангҳо зери парчами ислом буд. бовар меравад ки аз Тоҷикистон дар ҷангҳои Сурия на камтар аз 300 шаҳрванди ин кишвар иштирок мекунанд. таҳқиқот нишон медиҳад ки роҳи аслии сафари шаҳрвандони Тоҷикистон ва ҷумҳуриҳои Осиёи марказӣ ба Сурия аз Русия мегузарад. дар ин кишвар мубаллиғоне фаъолият мебаранд ки бо муҳоҷирони корӣ махсус кор ва онҳоро барои ширкат дар истилоҳ ҷиҳод сафарбар мекунанд. ин масъала ахиран дар меҳвари таҳқиқоти журналистии бахши қирғизии радиои озодӣ қарор гирифт ки филми яксоатаи мустанадро бо номи Русия ва ҷаззобияти ҷангҳои Сурия нашр кард. раҳбарияти Кумитаи радиову телевизиони Тоҷикистон аз барномаҳои танқидии телевизиони давлатӣ дар нисбати шаҳрдории Душанбе ҳимоят кард. раиси ин ниҳод Асадулло Раҳмон дар баробари хабарнигорон рӯзи 9 январ роҳандозии маъракаи густурдаи сиёҳкунии шаҳрдориро беасос номид ва гуфт телевизионҳои давлатӣ бидуни ғараз дар бораи камбудиҳои пойтахт барномаҳо таҳия мекунанд. тамоми мушкилот дар пойтахт аст. тамоми проблемаҳои ҳалношударо мо ба манзури раисони шаҳру ноҳияҳо ва шаҳрдорӣ пешниҳод мекунем ки дар ҳамин ҷо ва чандин маротиба ба суд ҳам муроҷиат карданд чун диданд ки ягон ғаразе нест, ягон таҳмиле нест, супориш нест. нозирон мегӯянд пахши матолиби зиёди интиқодӣ дар нисбати шаҳрдории Душанбе дар ин охирҳо ҳадафмандона сурат мегирад. полиси суғд мегӯяд дар тӯли як соли гузашта танҳо дар қаламрави ин вилоят 8 гурӯҳи тундрав ошкор ва 95 узви онҳо дастгир шуданд. дар миёни боздоштшудаҳо ба қавли Шариф Назарзода, сардори раёсати вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар вилояти суғд, аъзои созмонҳои мамнӯи Ҳаракати Исломии Ӯзбекистон, Ансоруллоҳ, Ҷундуллоҳ ва Ҳизбут-Таҳрир мебошанд. яке аз масъалаҳои мавриди баррасӣ дар нишасти матбуотии рӯзи ҷумъа нигарониҳо аз ҷой доштани шиканҷа ба ҳангоми дастгир шудани гумонбарон буд. Шариф Назарзода мегӯяд ба шарофати телефони бовариву фаъолтар шудани аъзои ҷомеа ошкоршавии ин гуна ҳодисаҳо бештар шудааст. соли гузашта 13 корманд 14 ҷиноят содир карда буданд, имсол 6 корманд 6 ҷиноят. ҳамин буд ки мо корҳои профилактикӣ баромондем. Шариф Назарзода ҳамчунин изҳори боварӣ кард ки мубориза бо ҷинояткорӣ дар ҷомеаи Тоҷикистон набояд танҳо аз роҳи муҷозоту зиндоникунӣ ҷараён гирад, балки бояд роҳҳои муомилаву фаҳмондадиҳӣ ҳам бо аъзои ҷомеа ба кор бурда шавад. дар як мактуби саркушода ки аз номи донишҷӯёни мактабҳои олии вилояти суғд расидааст, аз раиси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон Муҳиддин Кабирӣ даъват мешавад ки ӯву ҷонибдоронаш аз сиёсӣ кардани дину эътиқод даст кашанд. муаллифони нома ки шуморашон беш аз 8000 нафар гуфта мешавад, мегӯянд барои Тоҷикистон на ҳизби динии сиёсӣ, балки донишманду мутахассис зарур аст. дар ҳоле ки вокуниши ҳизби наҳзати исломӣ ба ин нома маълум нест, Аҳтам Абдуллозода, раиси Кумитаи ҷавонон, дар мулоқоташ бо журналистон ахиран аз кори донишҷӯён ҳимоят кард ва гуфт онҳо ҳақ доранд назари худро баён кунанд. агар 8000 ҷавон шумораи кам нест,
чунин мавқеи ҷамъиятӣ ва сиёсии худашонро интихоб карда бошанд, аз мо фақат як кор эҳтиром гузоштан ба мавқеи ҳар як шаҳрванд. ва барои дарёфти ахбору видеои бештар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.